нисбати шахсиятҳое ки аз даъват кардан ба комиссарияти ҳарбӣ саркашӣ мекунанд, яъне 12% дига мондагиай барои даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. 600 сомонӣ ҷарима таъин мекунанд. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо оиди тағйирот ворид кардан барои ҷаримабандӣ шахсиятҳое ки аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд ва дар идомаи суҳбат оиди фоидаҳои кӯчбандӣ аз Тоҷикистон ба Россия, яъне ки переселения камтар фоидаҳоша ба шумо мефаҳмонем. бо диққат гӯш кунед. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии моддаи 683 барои саркашӣ кардан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. яъне ки пештар ҷаримаи маъмурӣ нисбати шахсиятҳое ки аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудан саркашӣ мекарданд, аз 5 то 7 нишондиҳанда ҷаримашон мекарданд. ҳар як нишондиҳанда баробар мебошад ба 60 сомонӣ. вале баъд аз тағйирот ворид кардан ба ҳамин моддаи 683 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ нисбати шахсиятҳое ки аз даъват кардан ба комиссарияти ҳарбӣ саркашӣ мекунанд 600 сомонӣ ҷарима таъин мекунанд. яъне пештар агар ба назар бигирем 5 нишондиҳанда буд, 5 нишондиҳанда 60 сомонӣ 300 сомона дар бар мегирифт. айни ҳол 600 сомон кардагиян ҷаримаи ҳамира ҳар шахсияте ки саркашӣ мекуна барои аз даъват кардан ба комиссарияти ҳарбӣ. ва як чиз дигарам қайд мекунем, чунки дар комментарияҳо саволҳо оиди ҳамин маврид зиёдай мегӯянд ки плани даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аллакай чанд фоиз шидагиай ё ки аблава мегӯянд бисёре аз нафарҳо. чанд рӯз пеш қабл вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кардагӣ буд ки аллакай дар саросари кишвар 88% иҷро шидагиай, яъне 12% дига мондагиай барои даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. акнун мефаҳмонем дар бораи переселения, яъне кӯчбандӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия. дар як навори чанд рӯза пештарамон мо қайд кардем ки ҳукумати Федератсияи Россия чандин осониҳои дигар барои кӯчбандӣ аз Тоҷикистон ба Россия пешниҳод гардонидагӣ буд. айни ҳол қариб ки дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамун шуъбаҳои қабулшона кушода мекунанд аз ҷониби Федератсияи Россия. пештар вақто ба ҳамаи мо шумо маълум буд ки танҳо дар сафоратхонаи Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе омада ҳуҷҷатгузорӣ мекарданд ва айни ҳол кӯшиш кардастанд ки дар Хуҷанд, дар вилояти Хатлон, умуман дар ҳама ҷо шуъбаҳошона кушода кунанд ва ҳар шахсияте ки дилхоҳ мехоҳад дар ин программа иштирок кунад мерава ҳуҷҷатгузорӣ мекунаву интизор мешавад. дигар ба Душанбе, яъне ба сафоратхонаи Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе намеоянд аз роҳҳои дур ба ҳамун ҷои зистихшон рафта муроҷиат мекунанд. ва як чандин фоидаҳоша ҳозир мо ба шумо мегем ки чӣ фоидаҳо дорад шахсиятҳое ки бо тариқи переселения ба Федератсияи Россия мераванд. аввалин фоидааш ҳамиае ки ба ҳар як шахсияте ки ба ин программа ба Федератсияи Россия сафар мекунад заминшон метиҳанд. ва боз дилхоҳ шахсиятҳое ки агар бихоҳанд ба кишоварзиву ба деҳқониву ба чорвопарварӣ машғул шаванд, алоҳида барои машғулият шидан ба ин корҳошон низ замин дода мешавад аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия. ва боз ҳамаи расходҳое ки мекунид то паспорти российски Федератсия гирифтана аз ҷониби ҳукумати Россия пардохт карда мешавад. яъне ки расход мо дар инҷа ин мина дар назар дорем, расходеро ки барои РВП ё ки вид на жительство ё ки паспорти российский гирифтан нашод документатсия чӣ расходе ки мешавад ҳукумати Россия пардохтшон мекунад. ва боз яке аз фоидаҳош ҳамиае ки
ёрдам мекунанд. Яъне баъди гирифтани переселения зависид аз шаҳре ки дар ҳар кадом шаҳре ки шумо қарор дошта бошед, вобаста аз аму шаҳри қарордоштаи худтон ба шумо маблағ метиҳанд ҳар моҳа. Мисол мегирем, агар шаҳрое ки берун аз Москван, мисол Подмоскови ягон қишлоқҳо шай ҷои дурдаст шай на камтар аз 14 000 рубл ба ҳамун шахсиятҳо аз ҷониби ҳукумати Россия дода мешавад. Ва боз шаҳрҳое ҳастанд ки мисол мегирем, агар дар қарибиёи центрш наздик ба ҳамун пойтахташ аз 90 000 то 150 000 рубла баҳри шахсиятҳое ки ба ин программа ба Федератсияи Россия дохил шудагиянд ҳар моҳа маблағшон метиҳанд. Ва боз ин программа як плюси дигараш ҳам ин ки агар яке аз аъзоҳои оилаи шумо ба Федератсияи Россия аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон чи бурданӣ мешавад. Мисол мегирем, агар ягон тон ягон чи бурданӣ мешавад ё ягон мошин дароварданӣ мешавад дохили Федератсияи Россия, вобаста аз ӯе ки шумо бо тариқи переселения дохили Россия шудагиен, аз чизи ҳамун бурдагии шумо ё ки аз чизи бурдагии аҳли оилаи шумо пули растамошка намегиранд, яъне ки растамошкаш бепул мешавад. ва ҳар шахсияте ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва мехоҳад ки ба ин программа ба Федератсияи Россия сафар кунад, дар ҳолати муроҷиаткунӣ ном ва фамилияи ҳамун аризадиҳанда зарурастаи ва санаи таваллудаш, рақамҳои телефонаш, копияи паспорташ, ҳамин қадар ҳуҷҷата шумо пешниҳод мекунед, ариза менависонед ба ҳамун сафоратхонаи Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар шӯъбаҳое ки дар ояндаи наздик дар саросари Ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешавад пешниҳод мекунед ва баъдан ҷавоби шуморо мегардонанд, зангтон мезананд. Ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки фармони президенти Федератсияи Россия аз 22 июни соли 2006 таҳти рақами 637 ба имзо расидагия. Аз соли 2006 то айни ҳол шахсиятҳои дилхоҳ метавонанд ки дар ин программа иштирок кунанд, ариза бинависанд, пешниҳод кунанд ва ба Федератсияи Россия кӯчбандӣ кунанд. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар дар ин маврид ягон саволи дигар дошта бошед, пешниҳод бигардонед. Дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.